Ғаффорҷон, дариши сафедат садқа. Корат ки афтид, ғулом мешавӣ. Корам ки афтад, худро хоҷа мегирӣ. Ин ҳилаат намегузарад. Ғаффорҷон, охир ман наметавонистам. Ғаффорҷон, бобо мегуфтӣ ку? Назарат намегирифт. 100 бор гуфтам ки бобо нагӯй, бобо нагӯй. Маро масхара мекардӣ. Бобои Ғаффор, бобои Ғаффор. Дар пеши ман золӣ накун. Дар роҳи ризои Худо. Аллоҳу акбар. Илтимос, накуш. Охир ҳайвони беақл аз куҷо медонад, ки шумо қасам хӯрдаед? Ҳайвон ақл надорад. Соҳибашам ақл надорад. Айби неъмат шудааст. Ҳоло ман ӯро аз сихи кабоб мегузаронам. Санам, ин кори ту. Аз сихи кабоб мегузаронӣ, ду пора мекунӣ, ихтиёрат. Ман хости худамро мекунам, фаҳмо? Ғаффорҷон, наход ман ба шумо душман бошам. Зарари расондаро кӣ медиҳад? Акаҷон. Ака нагӯ! Нагӯ, ака Санам! Бубахшед охир. Гӯш кун, Санам. Ба ман бошад ҳамаи ин боғроҳ садқаи як тори мӯяд. Лекин ҳамаш айби худат. Чӣ хел айби ман? Оҳ, агар розӣ мешудӣ. Гӯсфандонро сарде? Санам, ман аз кӣ камам? Не, аз кӣ камам? О, шумо ягона марди ба номусу номдори деҳаед. Чаро ба чашми ман ин тавр нигоҳ мекунӣ? Духтар беноз намешавад, ош бепиёз. Боз чӣ кор кунам? Ғаффорҷон, гӯсфандоро ба хона ҳай кунед. Маҳкам кардем, ҳама қадар шуд. Тақдиру қисматамон чӣ ки навишта шуда бошад, дигар аз ман куҷо мегурезед? Ғаффорҷон, илтимос, дигар гусел накунед. Майлаш, ман розӣ. Хостгор фиристонам? Намедонам. Худам медонам. Ҷонно ки будӣ.